бозиҳои даври 16-уми чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи Олӣ баргузор гардиданд. дар доираи рақобатҳои ин даври мусобиқот Истаравшан дар майдони худ Истиқлоли Душанберо истиқбол гирифт. соҳибони майдон имкони хуб доштанд ки бар қаҳрамони бисёркаратаи Тоҷикистон пирӯз бишаванд, зеро дар дақиқаи 55-уми рақобат бо голи задаи Амирҷон Сафаров пешсафиро дар даст доштанд. аммо дар ниҳоят талоши муборизаи меҳмонон натиҷаи дилхоҳ ба бор овард, зеро дар дақиқаи якуми изофанамудаи охири рақобат футболбози аргентинӣ дастаи Истиқлол Гонсало Ритако голи ҷавобиро зада ҳамин тавр ҳисобро баробар кард. легионери Истиқлол ғайриоддӣ ин тӯбро ба дарвозаи Истаравшан ворид намуда ҳамин гуна дастаашро аз нокомӣ наҷот бахшид. ёдовар мешавем ки дар мавсими ҷорӣ барои дастаи Истиқлол ин чаҳорумин натиҷаи мусовӣ маҳсуб мешавад. Истаравшан бошад ҳамакнун як имтиёзи дигарро ба даст оварда дар ҷадвали умумии мусобиқа зинаи ҳафтумро ишғол мекунад. дар бозии дигари даври 16-уми чемпионати Тоҷикистон клуби марказии варзиши Артиш дар майдони худ тими футболи Равшани Зафарободро истиқбол гирифт. дар қисмати аввали ин вохӯрӣ низ ҳисоб кушода нашуд. соҳибони майдон дар дақиқаи 56-уми майдондорӣ билохира хати дарвозаи дастаи Равшани Зафарободро рахна сохтанд. муаллифи гол Хуршед Темур Ҷураев гардид. дар идомаи бозӣ меҳмонон ба задани 2 гол мушарраф шуданд. дар дақиқаи 80-уми майдондорӣ Парвизҷон Деҳқонов голи ҷавобиро зада ҳисоб 1-1 шуд. бо гузашти 5 дақиқаи дигар аз голи Парвизҷон Бахтиёр Зарипов бо зарбаи дақиқи худ ғалабаи дастаашро дар ин вохӯрӣ таъмин намуда ҳамин тавр дастаи Равшани Зафаробод баъд аз 2 натиҷаи мусовӣ дар даври гузашта ҳамакнун боз ғалабаи навбатиашро ба қайд гирифт. барои клуби марказии варзиши Артиш бошад ин ҳафтумин бохт дар мавсими ҷорӣ маҳсуб мешавад. баъд аз анҷоми бозиҳои даври 16-уми чемпионати Тоҷикистон дастаи Истиқлол бо касби 31 имтиёз садрнишин аст. Равшани Куло бошад 27 имтиёз дорад ва дар зинаи дуюм қарор гирифтааст. Хуҷанди Хуҷанд бо касби 25 хол мақоми сеюмро аз они худ кардааст. тимҳои футболи Регата Даст, Равшани Зафаробод ва Эсхата дар тахонаи ҷадвал қарор доранд.